سه گروه одамон дар ширкати Faberlic пеш рафта наметавонанд ва ба даромади калон баромадан наметавонанд. Ин кадом гурӯҳи одамон аст? Салому алейкум дӯстони азиз, имрӯз барои шумо ман мефаҳмонам. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Якум гурӯҳи анамин шахсиятҳое ки дар ширкати Faberlic пешравӣ карда наметавонанд, ин онҳое ҳастанд ки доим баҳона меҷӯянд. Масалан, наставникаш ба вай роҳ нишон медиҳад, омӯзиш медиҳад ки масалан бачаам меён ки духтарам ана микора кардан дар кор, вай ҳазорта баҳона меҷӯяд ки ана ҳамин кора накунад. Одам нест, ман аз куҷо одам даъват кунам, одаморо ман чӣ мегам ки одам ваё маро қабул кунам биёянд, ман чанд каса гуфтам ваё қабул накарданд. Ана ҳамин хел ба ҷои он ки имконият ҷӯяду ба ҷои он ки роҳи пешравиашро ҷӯяд, ӯ танҳо ва танҳо баҳона меҷӯяд. Яъне ин шахсиятҳо онҳое ҳастанд ки хаёл мекунанд ки дар як ҷо шишти пул худаш ҳамин хел омадан мегираду кор кардан мегирӣ. Лекин мутаассифона дар ширкати Faberlic ин хел нест. Дар ин ҷо шумо бояд ки ҳатман баҳона не, имконият ҷӯеду роҳи пешравиятонро ҷӯед ва пешравӣ намоед. Ва дуюм гурӯҳи одамон ин шахсиятҳое ҳастанд ки бахилӣ мекунанд. онҳоро дар фикрашон, дар майнаи сарашон доим дар бораи дигар нафарон фикр мекунанд. Ва ана ин пешравӣ карда истодааст, ва ана ин соҳиби даромади калон шуд, ана вая дидӣ чӣ хел пешравӣ кард, ана вая дидӣ ҳар хел суханҳои бад қати ҳамин шахсиятҳоро гап мезананду дар борашон суханҳои паст гап мезананду мегӯянд ки ана ваёро дидӣ чӣ хел пешравӣ кард, ин хел. Ва фақат ҳамин дар фикрашон, дар сарашон доим сухану гапи дигарон аст. Яъне чӣ хел кунам ки як каса ғайбат кунам, чӣ хел кунам ки дар бораи як кас сухан кунам, ҳамин хел аст. бисёре одаморо мебинӣ ваё мегӯянд барои он ки бизнес кунанд, ду кас якҷоя мешаванд ки сар мекунанд, аями аввалаш ғайбата сар карда, бахилия сар карда, то охира рӯзшона бегаҳ мекунанд, ҳеҷ пешравӣ намекунанд, фақат коршона ба ҳамин ғайбату ба ҳамин бахилӣ паси сар мекунанд. Ва сеюм гурӯҳи одамон шахсиятҳое ҳастанд ки дар Faberlic пешравӣ намекунанд, ин гурӯҳи фурӯшандаҳо аст. чӣ хел? барои чӣ фурӯшандаҳо пешравӣ карда наметавонанд? барои он ки фурӯшандаҳо ҳангоме ки дар Faberlic аъзо мешаванду маҳсулоти ширката фурӯхтана сар мекунанд, онҳо ба гирифтани пули тез омӯхта мешаванд. ва ҳангоме ки онҳо мефурӯшанд, пул омада истодааст, мефурӯшанд, пул омада истодааст, баъдан ҳамин хел мешавад ки рӯҳан, ҷисман як рӯз не як рӯз онҳо монда мешаванд ва аз ана ҳамин сабаб онҳо дигар пешравӣ карда наметавонанд. ва барои ана ҳамин, барои тамоми шахсоне ки дар Faberlic фаъолият доренду фурӯшандагӣ карда истодаен, ман шуморо мехоҳам хотиррасон кунам ки ҳаракат кунед, тезтар кӯшиш кунед то ин ки бизнеса қапед, тезтар пешравӣ калон кунед. ва танҳо як гурӯҳ одамоне ҳастанд ки дар Faberlic пешравӣ калон карда метавонанд. ин ана ҳамон шахсоне ҳастанд ки онҳо омӯзиш мегиранд ва дарк мекунанд ки дар Faberlic танҳо бо як роҳ пешравӣ карда мешавад. ин бо кадом роҳ аст? Бо роҳи сохтани команда, яъне бо роҳи одам даъват кардан, одамонро омӯзиш додан, ва ёро роҳнамоӣ кардан, ва ёро мотиватсия додан, ва ана ҳамин роҳ қати мешавад ки пешравӣ кунем. ва ана ҳамин навъ ки команда сохтана онҳо меомӯзанд ва ҳангоме ки ана ҳамин навъ ки омӯхтанд, дар амал омӯзиши гирифтаашонро татбиқ мекунанд, иҷро мекунанд ва пешравӣ карданаш шурӯъ мекунанд. ҳангоме ки ваё мехезанду аз пайи кор мешаванд ва аз пайи команда сохтан мешаванд, оҳиста дар командашон ана ҳамон шахсиятҳои зарурӣ, ана ҳамон лидероне ки мехоҳанд пешравӣ кунанд, оҳиста вобаста ба гузашти вақт пайдо мешавад ва онҳо дар хулоса пешравӣ мекунанду ба даромади калон оҳиста баромадан мегиранд. фарқияти фурӯшандагӣ аз бизнеса Faberlic дар чи аст ки агар шумо фурӯшанда бошед, ҳамин рӯз фурӯхтед, шумо ба даромад ҳаст. лекин агар ки шумо нафурӯхтед, даромад нест. лекин агар шумо бизнес карда истода бошед, шумо ҳамин рӯз шарт нест ки шумо маҳсулот фурӯшед, имрӯз шарт нест ки шумо
гап занед ки биё маҳсулотҳои мара хар, шумо маҳсулотро барои худатон харида истифода мебаред, ин дигар одамо ба он гап мезанед ки байрон ҳамин хел маҳсулотро гирифта истифода баранд. Барои ҳамин танҳо як роҳ аз дӯстони азиз дар Faberlic пешравӣ кардан, ин роҳи омӯхтани команда сохтан. ин роҳи омӯхтани команда сохтан. Агар шумо команда сохтана наомӯзед, ё ин ки имрӯз, ё ин ки пагоҳ, ё ин ки пагоҳи дигар, ё ин ки як моҳ пас, як сол пас шумо ин бизнес меред. Барои чӣ? Барои ки як рӯз дилмонда мешед. барои ҳамин ҳаракат кунед ки команда карданро омӯзед, и аз паи пешравиятон шавед дӯстони азиз. Ва ман мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки рақамҳое ки шумо дар поён дида истодаед, ин рақамҳои WhatsApp мо аст. ҳатман дар WhatsApp мо нависед. Мо шуморо роҳҳои команда кардана меомӯзем дӯстони азиз, роҳҳои команда сохтана меомӯзем, то ин ки шумо бизнеса сар кунеду пешравӣ кунеду соҳиби даромади калон шавед. Ва барои шахсоне ки бовар надоранд, ман мехоҳам дар анаи тарафи экран даромади наставникоро нишон диҳам ки онҳо аз ҳисоби гурӯҳи корӣ ва аз ҳисоби офисе ки доранд чӣ қадар даромад гирифтаанд. Аз 100 000 сомон зиёд, аз 10 000 доллар зиёд доход гирифтаанд. ин чашмбандӣ нест. дар Faberlic ана ҳамин қадар пул гирифта мешавад дӯстони азиз, ва мешавад ки бо аз ин дам дида зиёдтарак шумо пул гиред. Ҳамаш дар дасти худи шумо аст. Агар ки канали мо барои шумо писанд бошад, ҳатман фикрҳои худатон дар комментария нависед, бениҳоят хурсанд мешавем. ҳатман ана ҳамон лайки шедритона монед, бениҳоят хурсанд мешавем. ва ҳатман ба канали мо обуна шуда наворро ба дӯстону наздиконатон равон кунед. Шояд ки як ана ҳамин нуқтае ки шумо падилитса мекунед ба як дӯсту, ба як шиносу, ба як наздикатон, метавонад ки зиндагии онҳоро куллан иваз кунад. раз худатонро мехоҳед, бигузоред ки дигар шахсиятҳо хоҳиш пайдо кунанду пешравӣ намоянд. Саломату сарбаланд бошед. То бозид.